салом дӯстон ва мухлисони доимии барномаи матрица. Нахуст сароси маркази барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гаджетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студияи Илҳом Бубоев хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати Тисел мебошад. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернети G+-ро пешниҳод менамояд. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. яъне ҳангоми пайваст мудани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел босам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица интернет дар роуминг аз Тисел дар Русия дастрастар аз ҳар вақти дигар. роботҳо дар Сан-Франсиско кормандони қаҳвахонаро иваз намуданд. лайфхакҳои муфид баҳри истифодаи компютер. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. хуб биёед ин лаҳза аз хабарҳои охирони олами хай-тек шинос мешавем. Microsoft Data маркази зериобиро фаъол намуд. Data маркази нав баъди санҷишҳои соли 2015 коркар карда шуд. он замон силиндри нисбатан хурд бо як рафи серверӣ дар қаъри баҳри Калифорния дар муддати 100 рӯз ҷой дода шуда буд. лаҳзае ки роботҳо пурра ҷои одамонро иваз мекунад хело наздик омадааст. мутаассифона ҳоло ҳалли чунин масъалаҳо бисёриҳоро ба ҳайрат гузоштааст. дар қаҳвахонаи Кафе X ҷои одамонро роботҳо иваз намуданд ки барои одамон қаҳва омода мекунанд. дӯстони гиромӣ, мехоҳед бештар аз олами хай-тек огоҳӣ пайдо намоед? пас марҳамат ба медиапортали мо бахши Matrix ки бо ҳамкории ширкати Тисел омода карда шудааст. лаҳзае ки роботҳо дар ҷойҳои кори одамонро иваз менамоянд хело наздик шудааст. мутаассифона ҳоло чунин ҳалли масъалаҳо бисёриҳоро ба ҳайрат меорад. дар қаҳвахонаи Кафе X бариста дар 1 дақиқа 2 қаҳва омода мекунад. ҳамаи гап дар сари он аст ки ӯ одам нест. конвейери автоматишуда тайёр аст тамоми фармоишотро дар қаҳвахонаи Сан-Франсиско қабул кунад. аслан албатта дар Кафе X мутахассисон ҷой доранд, аммо ин асосан мутахассисон технологон мебошанд. ғояи кушодани чунин қаҳвахона ҳанӯз соли 2015 пайдо шуда буд. аз берун Кафе X мисли қаҳвахонаи оддӣ менамояд, лекин ҳангоми ворид мешавед он ҷо шуморо одамон пешваз намегиранд. ба бисёриҳо ин шояд ҷолиб бошад. бо касе муошират намекунед, касе фармоишро иштибоҳ намекунад. қаҳва бошад ҳама вақт бо як тарз омода мешавад. фармоиш тариқи терминали сенсорӣ ё замимаи мобилӣ қабул карда мешавад. нӯшокиҳои оддӣ $3 нарх доранд, мураккабашон гаронтар. баъди қабули фармоиш дасти робот фавран ба омода намудани қаҳва машғул мешавад. қаҳваро роботҳо тайёр мекунанд. шумо метавонед дилхоҳ дона, шир ва дигар таркибҳои онро тағйир диҳед. массааш бояд ба шумо писанд ояд. мегӯянд ки меҳмонон ба ғояи қаҳвахона баҳои баланд доданд. то охири сол Кафе X нақшаи кушодани сеюм қаҳвахонаро дар Сан-Франсиско дорад. олимон исбот намуданд ки рӯзҳои заминӣ дароз шуда истоданд. сабаби дароз шудани шабонарӯз оҳиста оҳиста дур шудани моҳ аз замин. барои боз ҳам мушаххас намудани ин ҳодиса профессор Стивен Майер, яке аз муаллифони тадқиқот, қиёси шоиранае овард. ӯ заминро ба варзишгаре, яъне фигуристе монанд кард ки дар гирди меҳвари худ давр мезанаду дастонашро кушода оҳиста суст мешавад. дар дасти он барои фаҳмо шудан метавонед моҳро тасаввур кунед. усулҳое ки тариқи он олимон сурати заминро дар гузашта муайян карда буданд дар рӯзномаи Proceedings of the National Academy of Science нишон дода шудааст. дар тамоми 1.5 миллиард сол сайёраи мо дар гирди меҳвари худ тақрибан ба
5 соату 15 дақиқа суст намуд. моҳ бошад мутаассифона тезтар. дар он вақтҳо радифи мо тақрибан ба 44 000 километр ба рӯи замин наздик буд. лекин мақсади асосии тадқиқон ин набуд, ки бактерияҳо дар як рӯз кадом корҳоро анҷом медиҳанд. гурӯҳи одамон бо сардории Майер хостанд тағйирёбии иқлимро давоми таърихаш муайян созанд. ба ғайр аз суръати даврзанӣ, тадқиқотчиён таъсири офтоб, равшание ки замин мегирифт, ба инобат мегиранд. Microsoft дата марказии зеробиро фаъол намуд. ширкати Microsoft дар наздикии соҳили яке аз ҷазираҳои Оркнейн дата марказии худро ҷой дод. иттилоот дар блоги Microsoft нашр гардид. дата марказии нав баъди санҷишҳои соли 2015 коркард карда шуд. он замон силиндри нисбатан хурд бо як рафи сервери дар қаъри соҳили Калифорния ҷой дода шуда зиёда аз 100 рӯз фаъол буд. дар асоси ин санҷиш бунёди дата марказҳо дар зери об муфид ҳисобида шуд. бидун ба маълумоти N-1 андозаи дата маркази нав ба контейнери 40 фута ки барои кашонидани ҳар гуна бор истифода мешавад баробар аст. даруни он 12 раф бо 864 сервер ҷой дода шудааст. ба ҳар як раф қубуре оварда шудааст ки тариқи он оби баҳрӣ гузаронида мешавад. дата марказ дар чуқурии 3,5 метр ҷой дода шудааст. нерӯдиҳӣ ва дастрасӣ ба интернет тариқи нуқилҳо оварда шудааст. барои баҳодиҳии ин марказ мутахассисони ширкат кори онро давоми 1 сол назорат мекунанд. ба гуфти муаррифони марказ давоми 5 сол бехизмати техникӣ кор хоҳад кард. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадри дигар ба дастор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. инак дар ин барнома идома медиҳем лайфхакҳоро оиди нигоҳубини компютер. ба лайфхакҳои матриса диққат диҳед, зеро онҳо умри компютери шуморо дароз мекунанд. Всем привет! Очередная порция лайфхаков уже стремится к вам. Сегодня продолжаем прошлонедельную тему про лайфхаки для вашего компьютера. Сегодня, в частности, пойдет речь о ваших браузерах на персональных компьютерах. В общем, поехали! Если вы используете чужой компьютер или же компьютер в интернет-кафе, обязательно удаляйте все временные файлы из истории посещений после завершения сеанса. Для всех браузеров это делается аналогично. Зайдите в историю браузера и нажмите кнопку «Очистить историю», отметив галочками все пункты. Кстати, если вы заметили, тут написано и об альтернативном методе. Это так называемый анонимный режим или же режим инкогнито. В этом режиме работы браузера никакая история и файлы не сохраняются. Когда вам нужно выбрать необходимый пункт выпадающего меню, выберите на клавиатуре первую букву нужного пункта, и тогда курсор моментально окажется рядом с ним. Увеличивайте масштаб страницы в браузере сочетанием клавиш Ctrl+. Ну а чтобы уменьшить, Ctrl-. А сочетание клавиш Ctrl-0 возвращает масштаб к исходным 100%. Чтобы выделить слово в тексте, не нужно зажимать мышку и пытаться выделить каждую букву. Достаточно просто дважды кликнуть курсором мышки по слову, чтобы оно стало выделенным от начала и до конца. Часто бывает, что случайно или по ошибке закрываешь вкладку в браузере, но это не проблема. Используя сочетание клавиш Ctrl-Shift-T, можно восстановить закрытые вкладки. Ну и последний лайфхак на сегодня. Используйте клавишу пробела для удобного листания вниз. А для того, чтобы прокрутить страницу вверх, зажмите вместе Shift и пробел. Вот и все на сегодня. С вами была рубрика «Лайфхак» и я, Дима Рао, в программе «Матрица». Следите за технологиями, иначе технологии начнут следить за вами. Пока-пока.
интернет дар роуминг аз Тисел дар Русия дастрастар аз ҳар вақти дигар. эҳсосоти худро дар реҷаи онлайн баён созед. аксҳоятонро аз варзишгоҳе ки дар он яке аз бозиҳои ҷоми ҷаҳонии футбол 2018 баргузор мешавад нашр намоед. муфассал худи ҳозир. эҳсосоти худро дар реҷаи онлайн баён созед. аксҳоятонро аз варзишгоҳе ки дар он ба яке аз бозиҳои ҷомии ҷаҳонии футбол 2018 баргузор мешавад нашр намоед. чемпионати ҷаҳон оид ба футбол 2018 дар Русия рӯйдоди деринтизори варзишист ки таваҷҷӯҳи кулли ҷомеаи ҷаҳониро ба худ ҷалб кардааст. бар пояи таҷриба дар вақти баргузории сабқати ҷаҳонии футбол теъдоди мухлисони ин навъи варзиш бо маротиб зиёд мешаванд. яъне дар ин вақт миллиардҳо нафар дар ҷаҳон ба футбол пайваст мешаванд ва бозии футболро ҳаводорӣ мекунанд. дар майдонҳои футбол беҳтарин бозикунҳои ҷаҳон вориди сабқат мешаванд ва мухлисон аз тамоми олам ба Русия меоянд то чунин рӯйдоди ғайриоддиро бо чашми худ бинанд. Тисел ба унвони як ширкати инноватсионӣ ва пешоҳанг дар бозори телекоммуникатсия дар фаъолияти корбурдаш қабл аз ҳама ба талабот ва хоҳиши муштариён тамаркуз мекунанд. бо пешниҳоди нав дар роуминг Тисел дар Русия барои сарфи мегабайтҳо нигарон набошед. ҳамакнун 1 мегабайти интернет 30 дирам арзиш дорад. барои ҳамватанони мо мухлисони футбол ки ба тамошои ҷоми ҷаҳон 2018 мераванд, сайёҳону гардишгарон, онҳое ки аз симкорти Тисел истифода мебаранд, ин пешниҳодро набояд аз даст диҳанд. бо тарофаҳои нави роуминг дар Русия ҳамеша дар иртибот боқӣ мондан мумкин аст, зеро ин тарофаҳои интернет бо нархи интернети хонагӣ баробар шуданд. таассурот ва эҳсосоти худро аз бозии дастаӣ дӯстдошта баён карданд. гузоштани аксу навор, гуфтугӯ бо наздикону пайвандон хеле осону қулай ва беиваз кардани симкорту ҷустуҷӯии Wi-Fi имконпазир аст. барои пайваст шудан ба роуминги дастрас фармони ситорача 601 ситорача 1 панҷараро иҷро кунед. хизматрасонӣ дар суръати дар тавозунатон доштани 5 сомонӣ ба таври ройгон фаъол мегардад. Тисел бо мо чемпионати ҷаҳон оид ба футбол дар Русия наздиктар мешавад. дӯстони азиз, дар ҳамҷо барномаро ба поён мерасонем. агар шумо чизеро нафаҳмидед ва онро ба планшетатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашавед. ҳама ин маълумотҳоро шумо метавонед аз медиапортали Тирос бахши Matrix ки бо ҳамкории ширкати Тисел омада карда шудааст тамошо намоед. бори дигар хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи Matrix ширкати Тисел мебошад. ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернети G+ро пешниҳод менамояд. акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мекардад. бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсурат. нашри нави барномаи Матрисаро шумо метавонед пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. бо шумо будам роҳи барномаи Илҳом Бобоев. хайр.